میاد. خواهشمندم از جای برخیزید. سلام علیکم. مرحبا شیخ. مجلس سودی کشوده اعلان کرده می شود پرونده حقوق ویرانکنی ماموری نسبت عبدالسات تورزاده محسن در صادر نموده حقوق ویرانکنی ماموری با ماده 481 قسم 1 کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان. شاهد تا پرسش طالب سود را ترک نماید. شخصیت حقوق ویران کننده معین کرده می شود. نسب نامی پدر عبدالسات تورزاده محسن. روز ماه سالی تولد 23 مارت سال 1992. جای تولد شهر خوجند. ملت تاجیک. تحصیلات اوله. جای کار وظیفتون استاد دوریدگر در سیخ دوریدگری. وضع اویلوی اویلدار صاحب 2 فرزند. قبلا به جوابگری ماموری کشیده شده. قبلا به جوابگری معمولی کشیده نشدم. جای استقامت شهر خوجند محله 26 قطعه 1. آیا به شما نسخه پروتکل حقوق ویرانکنی ماموری سپرده شده است و این عمل کی انجام داده شده است؟ بله محترم سود به من نسخه پروتکل حقوق ویرانکنی ماموری 5 ایولی سال 2018 سپرده شده است. раиси кунанда маъруфзода некрӯз, котиби маҷлиси судӣ некқадамзода некмуҳаммад, намояндаи комиссияи танзими анъана ва ҷашну маросими миллӣ дар шаҳри хуҷанд маҳмуди эркин, ҳуқуқвайронкунанда абдусатторзода муҳсин, ҳимоятгар рустамзода парвиз, шоҳид мирзомуродзода неъматулло. иштирокчиёни мурофии судӣ тибқи боби 4 кодекси мурофии ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ҳуқуқ доранд нисбат ба судя, котиби маҷлиси судӣ, намояндаи комиссия ва ҳимоятгар раддия пешниҳод намоянд. иштирокчиёни мурофии судӣ нисбат ба ҳайати суд ягон раддия доред? намояндаи комиссия ба ҳайати суд раддия надорам. маърамат шинед. ҳуқуқ вайронкунанда ба ҳайати суд раддия надорам. маърамат шинед. ҳимоятгар раддия надорам. мувофиқи моддаи 26 кодекси мурофиаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ҳуқуқҳои мурофиаи шумо фаҳмода мешавад. шумо ҳамчун ҳуқуқ вайронкунанда дар мурофиаи судӣ ҳуқуқ доред бо маводи парванда шинос шавед, баёнот диҳед, далелҳо оваред, раддия изҳор намоед, аз хизмати ҳимоятгар истифода баред, бо забони модариятон сухан кунед. дар ҳолати надонистани забони пешбурди мурофиа метавонед аз хизмати тарҷумон истифода баред. ҳамчунин ҳуқуқ доред дар ҳолати қабул шудани санади судӣ шикоят пеш намоед. ба шумо ҳуқуқҳоятон фаҳмост? ҳуқуқҳоям фаҳмост. маърамат шинед. суд ба тафтишоти судӣ шурӯъ мекунад. протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ эълон карда мешавад. абдусатторзода муҳсин 2 июли соли 2018 соати 10:00 дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар шаҳри хуҷанд маҳаллаи 26 қитъаи 1 пас аз пешвоз намудани падараш аз зиёрати каъба бо даъват намудани 50 нафар ҳамсоягон ва дигар одамони наздик маъракаи ҳоҷи талбонро ташкил карда дар ин маврид талаботи қисми 2 моддаи 12 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистонро ки тибқи он ташкили маъракаҳои ҳоҷи зиёрат, ҳоҷи талбон ва ҳоҷи ошӣ қатъиян ман аст, риоя накарда бо ин амалаш ҳуқуқ вайронкунӣ дар моддаи 481 қисми 1 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинишударо содир намудааст. ба шумо мазмун ва моҳияти протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ фаҳмост? шумо метавонед вобаста ба он фикратонро баён намоед. محترم سود به من مضمون و موهیت پروتکل حقوق ویرانکنی ماموری فهماست. خودم را در صادر کردن این کردار گناهکار می‌حسابم. марҳамат шидед. тартиби таҳқиқи далелҳо муайян карда мешавад. вобаста ба он фикри иштирокчиёни мурофии судӣ пурсида мешавад. намояндаи комиссия, фикри шумо? ҳалли масъалаи мазкур ба суд вогузор мекунам. марҳамат шидед. ҳуқуқ вайронкунанда محترم سود حل مسئله مذکور را به اختیار سود واگذار می‌نمایم. марҳамат шидед. ҳимоятгар пешниҳод менамоям ки таҳқиқи далелҳо аз пурсиши ҳуқуқ вайронкунанда оғоз карда шуда, баъд шоҳид пурсида шуда, дигар мавзӯи парванда маъмули таҳқиқ қарор дода шавад. марҳамат шидед. суд фикри иштирокчиёни мурофиаи судиро шунида дар ҷояш таъин кард. таҳқиқи далелҳо аз шунидани баёноти ҳуқуқ вайронкунанда оғоз карда шуда, бо пурсиши шоҳид идома дода шуда, бо баррасӣ ва таҳлили маводҳои парванда ба охир расонда шавад.
суд ба пурсиши вайронкунанда мегузарад. дар содир кардани вайронкунии маъмурии худамро гунаҳкор ҳисобида чунин гуфтаниям ки санаи 2 июли соли равон тахминан соати 10:00 баъд аз он ки падарам аз зиёрати каъба омадам, ман ният доштам ки маъракаи ҳоҷи талбони падарамро гузаронам ва ин маъракаро гузарондам ҳам ба маъракаи ёру рафиқон дӯстонамро даъват кардам ва нахостам ки онҳоро бехӯрок гуселонам. Барои ҳамин оши палов ташкил карда ба онҳо пешниҳод кардам. дар ҳамин ҳолат намояндаи комиссия омаданд, ин ҳолатро мушоҳида карданд ва нисбати ман протоколи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. иштирокчиёни мурофии судӣ ба вайронкунанда Абдусатторзода савол доред? намояндаи комиссия. оё раиси маҳалла барои шумо тартиби гузарондани маъракаи ҳоҷи талабро нагуфта буд? раиси маҳалла якчанд маротиба оиди ин масъала ба ман гуфта буд, ҳатто огоҳ ҳам карда буд ки оиди ин кор ҷавобгарӣ ҳаст, вале ман нахостам аз дигарон камбудии худамро нишон диҳам. байни мардум гап нашавад ки дар маъракаи падараш як пиёла ҳам чой накард нагӯянд. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон. моддаи 12. маросими ҳаҷ. маъракаҳои гусел ва пешвози ҳоҷиён дар доираи оила гузаронда мешавад. ташкили маъракаҳои ҳоҷӣ талабон, ҳоҷӣ зиёрат ва ҳоҷӣ ошӣ қатъиян манъ аст. тартиби сафари шаҳрвандонро барои адои ҳаҷ ва умра ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян мекунад. барои ин маърака чанд пул сарф намудед? барои гузарондани ин маърака ман 8000 сомонӣ маблағи пули сарф кардам ки онро аз бонк ба сифати кредит гирифта будам. айни ҳол дар назди бонк ӯҳда дорам ки ин маблағро дар давоми 2 сол супорам. ҳимоятгар ба вайронкунанда савол доред? оё шумо медонистед ки гузарондани маъракаи ҳоҷи талбон бо қонун манъ карда шудааст? албатта муҳтарам суд, ман медонистам ки ин мумкин нест, нисбати ин корам ҷавобгарӣ ҳаст, вале мутаассифона хатогӣ кардам. ба суд маълум намоед ки шумо бо чӣ кор машғул мебошед ва дар як моҳ тахминан чӣ қадар даромади моддӣ доред? айни ҳол ман дар цехи дуретгарӣ ба сифати устои дуретгар кор мекунам. дар як моҳ 1500 сомонӣ маош мегирам. марҳамат шинед. пурсиши вайронкунанда ба охир расид. суд ба пурсиши шоҳид мегузарад. пристави суд Некбатзода ба толори суд шоҳид Мирзомуродзоро даъват кунед. шахсияти шумо муайян карда мешавад. насаб, ном, номи падар. Мирзомуродзода Неъматулло Мирзоаҳмад. рӯз, моҳ, соли таваллуд. 5 декабри соли 1990. ҷои таваллуд. шаҳри Хуҷанд. миллат. тоҷик. таҳсилот. олӣ. ҷои кор, вазифатон. раиси кумитаи маҳаллии адибони шаҳри Хуҷанд. вазъи оилавӣ. оиладор соҳиби 3 нафар фарзанд. қаблан ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудаед? қаблан ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида нашудам. ҷои истиқомат. шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 26, қитъаи 15. шоҳид Мирзомуродзода, шумо дар асоси талаботи моддаи 534 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои додани нишондоди бардоруғ зимни баррасии парвандаи вайронкунии маъмурӣ огоҳ карда мешавед. марҳамат, дар дастхати мазкур имзо гузоред. шоҳид Мирзомуродзода, оё шумо ҳуқуқвайронкунанда Абдусатторзодаро мешиносед? ягон хусумати шахсӣ доред? муҳтарам суд, ҳуқуқвайронкунанда Абдусатторзодаро ҳамчун сокини маҳалламон мешиносам. нисбати шон ягон хусумати шахсӣ надорам. вайронкунанда Абдусатторзода тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. ман шоҳидро ҳамчун раиси маҳалламон мешиносам. нисбати ин шахс ягон хусумати шахсӣ надорам. марҳамат шунед. шоҳид Мирзомуродзода, шумо вобаста ба ҳолатҳое ки шахсан барои шумо маълум аст ба суд нишон додед? ман ҳамчун раиси кумитаи маҳаллии адибони шаҳри Хуҷанд фаъолият намуда, вобаста ба ҳамин кор қайд менамоям ки Абдусатторзода Муҳсинҷон
пеш аз баргузор намудани маъракаи ҳоҷи талбони падарашон ба назди ман омада қайд намуданд ки мақсади баргузор кардани ҳамин маъракаро доранд. ман ба муҳсинҷон талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросимро фаҳмонида ба ин шахс қайд намудам ки баргузор кардани чунин маърака танҳо дар доираи оила мешаваду халос. ба ҳамин муҳсинҷон аз пайи кори худ рафтану санаи 2 июли соли равон хостам оиди ҳамин масъала такроран муҳсинҷонро огоҳ кунам ки дар ҳамин вақт 3 нафар намояндаҳои комиссияи танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд ба назди ман ҳозир шуда хоҳиш карданд ки онҳоро ба манзили истиқомати муҳсинҷон барам. сипас ман ҳайати комиссияро бо ҳамроҳи худ ба суроғи зисти муҳсинҷон оварда ва дар он ҷо аз ҷониби ҳайати комиссия мушоҳида ва муайян карда шуд ки муҳсинҷон бо даъвати 50 нафар хешу табор ёру бародару шиносушон маъракаи ҳоҷи талбони падарашон тамоми маъракаҳое ки дар маҳаллаи мо баргузор мегардад ҳамаи он таҳти назорати қатъӣ қарор дорад. аммо ҳамон санаи мазкур муайян кард ки бо даъвати 50 нафар одамон чунин маърака барпо карда истода буд. сипас муҳсинҷонро даъват карда аз ҷониби кормандони комиссия протоколи қуввайронкунӣ тартиб дода шуда оиди ин масъала баёноти ин шахс гирифта шуд. ҳамин буд ҳолати кор муҳтарам раис кунанда. иштирокчиён мурофии судӣ ба шоҳид мирзомуродзода савол доред? намояндаи комиссия. оё дар маҳаллии шумо корҳои тарғиботӣ дар бораи танзими анъана ҷашну маросим ба роҳ монда шудааст ё не? дар маҳаллаи мо бо иштироки сокинони маҳалла на балки қонуни мазкур тамоми қонунҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон амал мекунанд ташбиҳу тарғиботҳо гузаронида шуда бо маҳаллагон чунин суҳбатҳо гузаронида мешавад. агар дар хотир дошта бошед чунин вохӯриҳо бо иштироки бевоситаи шумо низ гузаронида шуда буд ку байронкунанда шояд шумо дар чунин вохӯриҳо иштирок надошта бошед, лекин чунин баромадҳо бо иштироки бевоситаи намояндаи комиссия низ баргузор карда шуда буд. муҳтарам раис, ман гуфтаҳои шоҳидро таслим мекунам ва дигар савол надорам. марамат шинед. ҳимоятгар рустамзода ба шоҳид савол доред? ба суд маълум намоед ки абдусатторзода дар маҳалла муносибаташ чӣ гуна мебошад? оё ягон маротиба чунин кирдорро содир карда буд ё не? ҳуқуқ вайронкунанда абдусатторзода дар маҳалла яке аз фаъолони маҳалла ба ҳисоб рафта дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунанд. рости гап то ҳамин рӯз аз ҷониби ҳуқуқ вайронкунанда муҳсинҷон ягон намуди ҳуқуқ вайронкунӣ ё қонунвайронкунӣ содир нашуда буд. шоҳид мирзомуродзода шумо метавонед дар толори суд гузашта шинед? маводи парванда эълон карда мешавад. қарор дар бораи оғоз кардани парвандаи ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ аз 2 июли соли 2018 нисбати абдусатторзода муҳсин бо моддаи 481 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон. протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз санаи 2 июли соли 2018 нисбати абдусатторзода муҳсин ки дар асоси он муайян гардидааст ки ҳуқуқвайронкунанда дар манзили истиқоматаш воқеъ дар шаҳри хуҷанд маҳаллаи 26 қитъаи 1 маъракаи ҳоҷи талбонро бо иштироки зиёда аз 50 нафар гузаронидааст. мактуби мудири бахши оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри хуҷанд маълумотнома аз ҷои истиқомати ҳуқуқвайронкунанда абдусатторзода муҳсин ки аъзоёни оилааш аз 6 нафар иборат буда 2 нафар фарзандонаш ноболиғ мебошанд ва ҳамсараш маҳкаму бекор мебошад. маълумотномаи маркази ахбороти оиди он ки қаблан абдусатторзода ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида нашудааст. иштирокчиёни мурофиаи судӣ ягон иловагӣ ба тафтишоти судӣ доред? намояндаи комиссия. ман илова ва дархост надорам. маълумат шинед. ҳуқуқвайронкунанда. муҳтарам суд, ман ягон дархост илова надорам. маълумат шинед. ҳимоятгар. муҳтарам суд, ба тафтишоти судӣ иловагӣ надорам. маълумат шинед. тафтишоти судӣ хотимаёфта эълон карда мешавад. суд ба шунидани музокираҳои судӣ мегузарад. сухан барои баён кардани баромади музокиравӣ ба
намояндаи комиссия дода мешавад. Мараман. тавре дар афзоди тафсилоти судӣ муқаррар гардид, вайронкунанда Абдусатторзода талаботи моддаи 12 қисми 2 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ки мувофиқи он маъракаи ҳоҷи талбон дар доираи оила баргузор мешавад, инро вайрон намуда бо даъвати 50 нафар меҳмонон маъракаи ҳоҷи талбонро баргузор намудааст. ҳолати мазкур бо нишондодии худ иқроркунии вайронкунанда Абдусатторзода, шоҳид ва дигар парвандаи маъмурӣ мавриди таҳқиқ қарор гирифта пурра исботи худро пайдо намуд. муайян карда шуд ки вайронкунанда Абдусатторзода барои як худнамоӣ аз бонк 8000 сомонӣ маблағи кредит гирифта маъракаи ҳоҷи талбонро барпо намудааст. барои қарз гирифтан дар ҳамин ҳолат ягон зарурат набуд. фикр мекунам ба ҷои ин маърака барои хонаводаи худаш ё барои оилаш ягон ҷиҳози рӯзгор мехарид, ин беҳтар буд. бо назардошти он ки ба гуноҳи худ иқрор буда аз кирдори содир кардаш пушаймон аст, дар тарбияш 2 фарзанди ноболиғ дорад. бинобар ин аз суд мепурсам ки вайронкунанда Абдусатторзода бо моддаи 481 қисми 1 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ва ӯ бо ин модда ҷазои ҷарима ба андозаи 110 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне баробар ба 5500 сомонӣ ба фои давлат таъин карда шавад. Марҳамат шинед. сухан барои баромад кардан ба ҳимоятгар дода мешавад. зерҳимоям 2 фарзанди ноболиғ дорад, бо корҳои ба ҷамъият фоидавар машғул буда ягона таъминотгари оила мебошад. зерҳимоям хатогии худро дарк намуда аз кардаи ситхам пушаймон мебошад. бинобар ин аз суд эҳтиромона хоҳиш менамоям ки ҳангоми таъини ҷазо ин ҳолатҳо ба инобат гирифта шуда нисбат ба зерҳимоям бо дастрасии моддаи 48 қисми 5 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои пасттар таъин карда шавад. Марҳамат шинед. вайронкунанда Абдусатторзода, сухан ба шумо дода мешавад. Марҳамат. ман аз кирдори содир намудаам пушаймон мебошам. бояд ҳаминро қайд намоям ки мо ҳеҷ вақт ба қонуншикунӣ роҳ надиҳем. айни ҳол муҳтарам суд, ман аз бонк 8000 сомонӣ маблағи кредитӣ гирифта будам, қарздор мебошам. ӯҳдадор ҳастам ки ин қарзро дар давоми 2 сол ба бонк супорам. инчунин дар таъминотам 2 фарзанди ноболиғ дорам. ягона таъминотгари оила худам мебошам. аз кирдори содир кардаам пушаймон. агар имконият бошад нисбати ман ҷазои сабуктар таъин карда шавад, ба ин қонунчигӣ дигар роҳ намедиҳам. муҳтарам суд. Марҳамат шинед. суд барои қабули қарор ба хонаи алоҳида меравад. از جای برخیزید. кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 481. риоя накардани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим. барои риоя накардани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ба шахсони воқеӣ ба андозаи 100, ба шахсони мансабдор ба андозаи 500 ва ба шахсони ҳуқуқӣ ба андозаи 700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. سود میاد. خواهشمندم از جای برخیزید. бо дастрасии моддаи 140, 141, 142, 148 ва 150 кодекси мурофии вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон судя қарор кард. Абдусатторзода Муҳсин бо моддаи 481 қисми 1 кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ба ӯ бо ҳамин модда ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 100 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 5000 сомонӣ ба фои давлат таъин карда шавад. аз болои қарор дар муддати 10 шабона рӯз ба коллегияи судӣ оиди парвандаҳои маъмурии суди вилояти Суғд шикоят ё эътироз овардан мумкин аст. судяи суди шаҳри Хуҷанд Маъруфзода. Марҳамат шинед. иштирокчиёни мурофии судӣ ба шумо мазмун ва моҳияти қарор фаҳмост? намояндаи комиссия ба ман қарор фаҳмо аст. шинед.
мухбайронкунанда абдусатторзода, به من فهم است. ҳимоятгар محیط قرار فهم است. با همین مجلس سودی پوشیده اعلام کرده می شود.